аз ҳамин дар давоми фаъолияти корӣ аз сатрпӯшӣ даст кашидагӣ 6773 нафар аст. мана казеки намуди зоҳириш бигем манами риша мегирем, мана масъала қати мо ба тартиб даровардем бигем 12818 нафар шаҳрвандора мо бигем ки намуди зоҳиришона фақат барое ки манами ришои бениҳоят баланди бетартиб будан мо ба тартиб даровардем. аз ҳамин сатрпӯшоне ки сабукпо будан 89 нафар муайян карда шуд. баъд мулоҳое ки мардум фиребӣ мекунанд, манам серу ҷодое ки мекунанд муайян кардем, ҳамаш ё ба қайд гирифта бевосита ба қайд гирифта шудагиянд, ҳуҷҷатҳои тартиб дода шудагиянд 229 нафар аст. аз ҳамин фолбинҳо 86 нафар аст. 229 ина манам мерай раст розим хай аз ҳамин фолбинҳо бо муайян кардагӣ 86 нафар дамгарон манами ба ҳар роҳ восита бале мардум фиребӣ мекунанд 81 нафар муайян кардагӣ.